ба чоп равон намудани ҳуҷҷат дар Microsoft Word. Барои ба чоп равон намудани ҳуҷҷат тугмачаи Office-ро пахш намуда, аз рӯйхат тугмачаи печатро пахш менамоем. ё ин ки аз тугмачаҳои клавиатура тугмачаи Control-ро пахш намуда истода, ҳарфи лотинии P-ро пахш менамоем. дар натиҷа равзанаи печат дар экран мебарояд. дар қисми имя мо метавонем принтере ки мо бо он чоп кардаем интихоб намоем. яъне метавонад дар як вақт дар компютери мо якчанд принтер пайваст бошад. барои мисол, дар рӯйхат метавонад принтери сиёҳсафед, принтери ранга ва ба воситаи шабакае ки компютерҳои дигар ба компютери мо пайваст мебошанд, дигар дастгоҳҳои чопкунӣ инҷо насб карда шуда бошанд. аз сабабе ки дар компютери ман принтерҳо насб карда шудагӣ нестанд, барои ин дар рӯйхати компютери ман принтерҳо нестанд. агар мавҷуд бошанд, мо метавонем аз ҳамин рӯйхат принтери даркораамонро, дастгоҳи чопкунии даркораамонро интихоб намоем. агар дар қисми страници тугмачаи F3 гирон бошад, он гоҳ ҳамаи саҳифаҳои ҳуҷҷати мо ба чоп равон карда мешавад. агар мо тугмачаи тикушаеро пахш намоем, он гоҳ саҳифае ки мо дар он қарор дорем, танҳо он саҳифа ба чоп равон карда мешавад. агар мо хоҳем ки саҳифаҳои дилхоҳро барои чоп интихоб намоем, он гоҳ тугмачаи номераро гирон менамоем ва дар катакчаи номера саҳифаи дилхоҳро мечинем. агар мо дар байни саҳифаҳо тире монем, он гоҳ аз ин саҳифа то саҳифаи дигар ҳамаш ба чоп равон карда мешавад. масалан 3-7. инҷо аз саҳифаи 3 то 7 ҳамаш чоп карда мешавад. агар дар байни саҳифаҳо вергул гузорем, он гоҳ танҳо саҳифаҳои чидашуда ба чоп равон карда мешаванд. масалан, баъди 7 вергул мемонем ва саҳифаи 11 бо вергул 15 бо вергул 17-ро мечинем. яъне мо аз саҳифаи 3 то 7, яъне 3, 4, 5, 6, 7-ро чоп мекунем, саҳифаи 11-ро, 15-ро ва 17-ро. дар қисми копӣ чанд нусха чоп кардани саҳифаҳоро муайян менамоем. агар ба мо 2 нусха дар кор бошад, мо метавонем зиёд намоем, 2 нусха, 3 нусха, 4 нусха. чанд нусхае ки ба мо дар кор бошад, мо инҷо муқаррар менамоем. агар мо дар ҳар ду тарафи коғаз чоп кардан хоҳем, аз қисми выключить нечетные страницы-ро интихоб намуда ба чоп равон менамоем. аз қисми выключить интихоб менамоем нечетные страницы ва тугмачаи ОК-ро пахш менамоем. ҳамаи саҳифаҳои тоқ дар коғаз чоп карда мешавад ва коғазҳоро мо бори дигар ба дастгоҳи чопкунӣ гузошта, ин дафъа интихоб менамоем
чотни страници ва тугмачаи океро пахш менамоем. Ва ҳамин тавр дар тарафи дигари саҳифаҳое ки мо саҳифаҳои тоқро чоп карда будем, саҳифаҳои ҷуфт чоп карда мешавад ва ҳамин тавр дар ду тарафи саҳифа мо метавонем ҳуҷҷати худро чоп намоем. ин барои сарфа намудани коғаз ба мо лозим меояд. баъди ҳамаи танзимот мо тугмачаи океро пахш менамоем ва ҳуҷҷат ба чоп равон карда мешавад. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.